Ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Солимии психологи чист? Чунин аст мавзӯи имрӯзаи ток шоуи Печутоби замон. Меҳмонони азиз, ҳамаи шуморо ба студии телевизиони Симои Мустақили Якум хушомадед мегӯям. Мо имрӯз тасмим гирифтем пеш аз оғози суҳбати студия аввал аз шаҳрвандоне ки дар кӯча бо мо рӯбарӯ шуданд як пурсиши афкор гузаронем ки онҳо то кадом андоза дар бораи солимии психологӣ маълумот доранд. اگر ارادتون مستحکم باشد سلامتیتون هم نقض میشه. خواهی که زبان روسکی گویم استرس، دقتی، زیقی میگوید. برای همه چیز چه گویم؟ مثل احوال اولوی تا مثل اقتصادی، شرایط اقتصادی، غم، خودآت و همه سلامتی پسیخولوژی دخالت میکند. چون عصبتون آرام باشد، همین که سلامتی پسیخولوژیتون آرام میشید. همین که به مردم ضرر رسانتون با احوال اولتون ضرر رسانتون کمتر میشد. سلامتیتون هم سلامتی فیزیولوژیتون هم نقض میشه، خوب میشد. پسیخولوژی هر جهت آدم سلامت باشه و نیروش امون نیرو آزاد باشه دیگه سلامتی پسیخولوژی برای آرام نگاه داشتن یعنی عصب چیکار؟ برای نگاه داشتن عصب باید آدم خودش اداره کنه، خودش نگاه داشته تا مرد. امام وایبا عصب وایران کردن لازمه. هم وقت دائم شاد و خوشحال گشتن نخو بچه جون. سلامتی پسیخولوژی برای خودش کنترل که назорат ка тонистан аз ҷиҳати психологӣ худаши идора карданаш дар корда ман ҳамин хеле мефаҳмам. бахум ба фикри ман психолог бавай охирдан дар кор дия рафтан дар ка пеш психолог. инсон бояд солим шавад, гапои нағз ӯ кунад, корҳои нағз ӯ кунад, ана ҳар хел фикрова вай шуда худашо диққат накунад, занаш ки ҷанг када як рӯз дар рӯз диққат нашавад, кораш ба диққат нашавад. ин дунёя ина ҳамаш чашми хират кати нигоҳ кардан накун, камбудии кофтан накун не. фикри ман накун чӣ бигӯям аз ҷиҳати масалан муҳит ба ин таъсир мекунад. вақте ки масалан муҳити инсонҳо ҳар хела мешавад ё масалан гӯем агар ягон филмҳо гӯем ё масалан ягон чизҳои берун аз фикри инсоният бошад масалан ба онҳо таъсир мекунад. фикри ман ҳамин боз як тарбияи масалан гӯем дуруст шояд нагирифтагӣ бошад ё масалан шояд бепадар ё бемодар масалан калон шуда бошад шояд ё дар ягон интернат ё ягон дар ягон ҷо калон шудагӣ бошад масалан инҳо таъсир карданаш мумкин. фикри ман ҳамин. ин андешаи чанде аз шаҳрвандон буд ва пеш аз ҳама ман айнан аз шумо аниқтар кардан мехостам ки то кадом андоза онҳо дуруст ҷавоб доданд ва пеш аз ҳама солимӣ ё худ саломатии психологӣ чист? саломатии психологӣ як мафҳуми бисёр васеъ мебошад. дар ин ҷо шаҳрвандон фикрҳои худашонро баён карданд. солимии психологӣ ин оромӣ, ҳолати оромии шахс ки дар ҳолати оромӣ ҳам фаъолияти корӣ, муносибатҳои ӯ дар танзим мебошад. вақте ки ҳолати психологӣ ноором аст, он ба ҳар соҳаи ваи психологии одам таъсири худро мерасонад. ҳам ба рафтор, муносибат, саломатӣ таъсири худро мерасонад. барои ҳамин ҳам солимии психологӣ барои инсон ҳатмӣ мебошад, зарур мебошад ки то ки вай муқаррарӣ дар ҳамин ҳаёти муқаррарӣ яъне мутобиқ бошад ва пайваста фаъолияти худро давом дода тавонад. ташаккур. ба андешаи шумо чи устод ҳамин хусусиятҳои психологии шахсият ин кадомҳоянд? имрӯз дар илми психология як мафҳуме аст ки ҳодисаҳои психикӣ мегӯянд ё ки ҳодисаҳои психологӣ мегӯянд. ба ҳодисаҳои психологӣ асосан ба се қисмат тақсим мекунанд. якум равандҳои маърифатӣ аст. умуман ҳамин олами ботинии инсон мегӯем. якумаш равандҳои маърифатӣ ба ҳисоб меравад. равандҳои маърифатӣ худаш аз ҳамин калимаш маълум ки раванд ин ҳаракат аст, маърифат ин дарк кардани олам иҳота кардааст. ба ин дохил мешавад ҳамин эҳсос, идрок, хотира, диққат, тафаккур, хаёл, нутқ. баъд ҳолатҳои эмотсионалӣ, баъд дуюмашаш ҳолатҳои эмотсионалӣ иродавӣ мегӯяд. ин ба дохил мешавад анами бо ҳиссиёт, анами бо мафҳуми бисёр номбар кардан. мафҳуми имрӯз депрессия пайдо шудааст, стресс, масалан мегӯем ки апатия ҳаст, фрустратсия, ин мафҳуми истифода бурда мешавад. баъд масъалаи иродаам гуфтанд. ин ҳолатҳои эмотсионалии иродавӣ мегӯянд. хусусиятҳои инфиродии шахс бошад. имрӯз ин якум мегӯем ки мизоҷи инсон, ҳама медонад ки имрӯз бисёрҳо медонад дар бораи мизоҷ сухан кунед агар бисёр мизоҷро фарқ карда метавонад. мизоҷ баъд характер, қобилият, баъд ҳамин дониш, маҳорат, малака ки ба ҳамин
хусусиятҳои худ як инсон аз инсони дигар фарқ мекунад. ҳар як инсони ягона ва такрорнашаванда аст. ба ҳамин хусусиятҳо аз дигар кас фарқ мекунем. умуман ҳамин солимии психологӣ гӯяд агар ана ҳамин ҳозир мафҳумое ки мо гуфтем ана ҳамаи ҳамин якҷо кунем агар ҳамин психологии инсон аст, олами ботини инсон аст. масалан орган ба ҳамин ҷигару дил бошад агар о мафҳумокати масалан гӯем табибон кор кунад, мо психологу бештар ана мафҳумокати мафҳуме ки абстракти аст. барои ҳамин солимии психология ман мафҳуми психология ман ихтисоси психология аз як тараф фани хеле душвор аст, аз як тараф фани хеле шавқовар аст. барои чӣ шавқовар? барои ки мафҳуме ки мо меомӯзем, мо сару кор дорем, ҳамаш бевосита дар ҳар як инсон дида мешавад. душвор барои он аст ки ҳар як мафҳуме ки мо меомӯзем, ин ҳам мегӯем ки ҳамаш абстракти аст, дида намешавад. масалан хотири ягон кас 2 кило 3 кило ё ки аз он характери ман сиёҳ, аз он ту сафед гуфтан мумкин е. ҳама ин мафҳум фақат дар рафтори инсон, дар ҳамон ҳаракатҳои инсон зоҳир мешавад. барои ин дар ин ҷо ба дигар хусусиятҳои психологии худи психологу зарур аст ки мегӯем мушоҳидакорӣ аз ҳамон рафторҳош муайян карда баъд ҳамон таъсири психологӣ расонида, то ҳамин мегӯем нафаре ки муроҷиат мекунад ба вай таъсири психологӣ расонида барои саломатии он касро барои барқарор кардан, яъне ки солимии психологии он касро барои барқарор кардан ин чизо истифода барда мешавад. ташаккур. анакун нигоҳ кунед, солимии психологӣ мегӯем ва ҳамин ибора як мафҳуми муқобилмаъноро ҳам дорад. як иборае вақте ки солимӣ мегӯем, пас беморӣ, яъне антоними ҳамин калима. солимии психологӣ ки гуфтем, ин чӣ беморӣ аст? не, албатта ҳангоми умуман психология, психологро дар назар доштан шахси солим дар назар дошта мешавад. мо ҳама вақт ҳамин чизро ба аҳли ҷомеа ҳам ба он шахсоне ки пурсон мешаванд, мо ҳамин чизро дастрас карда намешавем ки психолог танҳо бо шахсони солим кор мекунад. ҳангоми дар назар доштани солимии психологӣ мо дар назар дорем як офият, як оромӣ, як амин чӣ хеле ки устод гуфтанд, дар танзиму баробарвазнӣ будани ҳам равандҳои психикӣ, ҳам ҳолатҳои психикӣ, ҳам ҳолатҳои инфиродӣ. вақте ки ҳаминҳо дар созишу дар танзим ҳастанд, дорандаи ана ҳамин хусусиятҳо ҳамон шахс аз нуқтаи назари психологӣ солим аст. ва инҷо албатта ҳангоме ки мо саломатӣ мегӯем, акси ин чиз беморӣ аст. ҳангоми дар назар доштани бемориҳои рӯҳӣ ё бемориҳои психикӣ, аллакай мо фаъолияти психиатрро дар назар дорем. барои ин ки бо ана ҳамин антоними солимии психикӣ аллакай мутахассисони соҳаи тиб, яъне психиатрҳо кор мекунанд. солимии психикиро, солимии психологиро инҳо як маъноянд. барои барқарор кардан, барои муайян кардани солимии психологӣ аслан психолог кӯшиш мекунад, муайян мекунад, лозим бошад барқарор мекунад. ва солимии психологӣ анами пеш аз ҳама офияту оромию, дар забони рус як истилоҳ аст, благополучие мегӯянд. ҳаминро дар назар дорад. боре ҳам ба шумо нафаре муроҷиат кардааст муаллим, аз саломатии психологии худ шикоят кардааст ё худ аз шикояти вай пай бурдед ки саломатии психологии вай хуб камтар беҷо аст? солҳои охир не, лекин пеш вақтое ки ҷавон будаму дар ассотсиатсияи экселленсо кор мекардам, ҳамин хел ҳодиса буд, ба ман муроҷиат мекардам, чунки ман роҳбари илми методии ҳамон ассотсиатсия будам. инҷо ман гуфтани мехоҳам ки ҳамин инкишофи меъёрӣ ҳаст ва инкишофи ғайри меъёрӣ. яъне онҳое ки инкишофи психикашон масалан вайрон, онҳо одатан муроҷиат мекунанд ба махсус гипнотизорҳо, махсус дигар шахсоне ки прикладная мегӯям ҳамин соҳаи борики ҳамин кариб психология хеле соҳаи васеъ аст. бинобар ҳамин яке аз соҳа ман камтар кордор шуда будам, ҳам гипнозкарӣ. гипнозкарӣ вақте ки табобат мекунад, истерический паралич мегӯянд, истерический глухота, истерический слепота, аз тарса масалан забонаш мегирад, аз тарса масалан чашмаш нобино мешавад ё овоза намешунавад. анами хел ҳолатҳое масалан ин истерикае тавассути гипноз табобат кардан мумкин. лекин
طبق قانونی که عمل میکند آن شخصانی که سرتیفیکات دارن آن شخصانی که در حقیقت اجازت نامه دارن با پسیخیکی شخصی مشتری بیرونه مثلا دخالت کردن هر کس حقوق ندارد. با اندیشه شما چی اون نفری که مثلا خب سلامتی پسیخولوژی و شاید کمتر کوستا گردیده است چه خیلی معین کردن ممکن؟ نفری که من حالتی равонӣ ва коста гардааст мо метавонем бо тестҳои муайяне ки муайян валиднокиро дода метавонад ва мана агар гӯем агар маълим дар болои дар оид ба мизоҷҳо гуфта гузаштанд масалан ҳамин муайян кардани мизоҷҳо тести айзенг ҳаст муайян карда дар унҷо калидвожа ҳамон калиди тест кади муайян карда метавонем лекин вақте ки ҳолати равонии инсон барои муайян кардан имрӯз бештар мо истифода мекунем аз тестҳои проективӣ ки тавассути расм ё ин ки инъикос кардани ин ё он албатта бо дастур масалан муайян тестҳо рӯи варақ вақте ки меоянд аз ҳамон ҳам муайян карда метавонем ҳолати равонии ин ё он нафарро. ило марҳамат. дар психология як мафҳуми категорияҳои диагностикӣ ҳаст. مثلا صنفی خیلی و خیلی وسیع объект‌ها کاری پسیخولوژ کار میکند و صنف‌های خیلی گوناگونی آدمان کار میکند. آن همین صنف‌ها که مردم که کار میکند در نتیجه کار کردن از سطح رشد عقلی شخص باخبر میشود از سطح رشد کمالات شخص از سطح ادپتاسی پسیخولوژی شخص باخبر میشود. بنابراین نتیجه که این کار حاضر گفتن که تست میگذاریم نتیجه تست خودش چی است؟ نتیجه تست این است که از علامت‌های مشاهده شده گذشتن از علامت‌های مشاهده شده با کاتگوری‌ها معین کننده‌های پنهانی یک خنده یا یک سرخشوی یک چند معین کننده‌ها دارد. سرخ شدیدن شرم داشتید یا ترسیدید می انمی خیلی و این تنها پسیخولوژ معین میکند. بله بله. اکنون نگاه کنید باز طریق صحبت هم معین کردن ممکن است که مثلا بجز از تست بجز از مثلا یک نگاه از حالت همون شخص با طریق صحبت مثلا همون حالتی خب سلامتی پسیخولوژی شخص خلالدار گردیدنش معین میشه؟ بله. ناسالمی پسیخولوژی چیست؟ ناسالمی پسیخولوژی شخص در حالت بحرانی است. یعنی در حالت بحرانی این میتواند استرس باشد این میتواند دپرسیا باشد این میتواند حالت وزنی مصیبت باشد در حالتی که آن نه تنها در چشمان نگاهی چشمان سیما در اینترنت آواز اینچنین در گفتگو در صحبت هم آن روشن میگردد. برای همین ناسالمی پسیخولوژی بیشتر به ناسالمی پسیخولوژی کیها دچار میشود این اگر حقیقتا انسان در حالت آسیب پذیری باشد اینها تیزتر به همین استرس یا حالتهای ناگوار تیزتر شامل میشود. مثلا چه خیلی کاتگوری مثال بنا گویم کودک با آسیب تولید میشود و گویم فشار مغز سر دارد. آدمی کودک تیزتر از جهت ایموشنالی این ما اساساً ما کار میکنیم با حالتهای ایموشنالی همین حالت ایموشنالی و کاهش مییابد تبخیر میشود در و اراز میکنند تیز فیلش میبیاد جهل میکنند حالت ایموشنالی خودش رو داشته نمیتواند ایمپولسیوی میگردد یک باره همین خیلی عمل ها میکند که این بی اختیار به وجود میاد. اینو ما میگویم که عقلا سالم ولی عقلا سالم بینید لیکن حالتهای ایموشنالی و کاهش مییابد. لیکن بچه سالم اگر باشد سالمی پسیخولوژی به سالمی جسمی علاقه زیج دارد. اگر کودک سالم نقص هم و تولد شده باشد این حالتهای ناگوارمانیگی ها رو برطرف کرده میتواند با آسانی لیکن آسیب دیده باشد پس برطرف کردن آن مشکل میشود. ان همین ناسالمیگی جسمانی با حالتهای روانی او تاثیر خودش رو میرساند. فهمو مرحمت باز در کدام حالت مثلا این سلامتی پسیخولوژی خلالدار گشتنش ممکن است؟ سلامتی پسیخولوژی ما زمین باید که مفهوم من همین کسب پسیخولوژ کسب پسیکیاتر است امروز فرق میکنه. ببینید
имрӯз бисёр дар ҷомеа вақте ки ман психолог мегӯям, психолог, психиатр, психотерапевт, 4 мафҳум аст, 4 касб агар психолог аст, психиатр ҳаст, баъд психотерапевт аст, баъд психологи клиникавӣ аст. Ино 4тошон вазифаҳошон ҳархел ҳастанд, гуногун ҳастанд. худи якумаш психиатр гӯем. Психиатр асосан вайроншавии шахсият кор мекунад. чӣ тавре ки мо дар оғоз гуфтем, равандҳои маърифатӣ ҳастанд. вайроншавии диққат аст, вайроншавии хотира аст, вайроншавии характер аст, вайроншавии мегӯем ҳолатҳои масалан депрессия аст, бо вайроншавии депрессия аст. яъне ки он вайроншавиҳои шахсият када бештар, яъне ки бештарин доимо кор мекунад психиатр. ва агар вайроншавии шахсият дошта бошад, психолог аз рӯи ягон мегӯем ки уҳдадории худ, аз рӯи вазифаи худ ва уҳдадорам нест ки масалан вайроншавии шахсият када кор кунад, чунки он методҳое ки имрӯз психолог истифода мебарад, ба он тавассути онҳо яъне ки ва солимии барқарор карда наметавонад. психолог кист акун? Психолог чӣ кор мекунад? Психолог, вазифаи психолог чӣ тавре ки духторам вақте ки духторро муроҷиат мекунед, дуктор якум пеш аз табобат оғоз кардан онҳо шумои ташхис мекунад. Масалан барои ташхис кардан онҳо бисёр масалан аппаратҳо доранд. Мегӯем рентген мекунанд, дига аппаратҳо истифода мебарад. мо ки психолог рентген дига аппаратҳо надорем, мо тавассути ташхиси психологӣ, яъне ки методҳои психология аст, чӣ тавре ки гуфтам тестҳо ҳастанд. тавассути суҳбат, тавассути интервю, тавассути мушоҳидаҳо онҳо муайян мекунад, яъне ки худошо диагноз мемонад, ташхис карда, яъне ки касе онҳо муайян мекунад. баъди баъд дуюм мегӯем ки дуюм этап сар мешавад. ташхис кардан муайян шуд беморӣ, беморӣ гуфтам ягон ҳолати эмоционалии манфӣ мегӯем ки муроҷиат кунанда, баъди машварати психологӣ оғоз мешавад. машварати психологӣ агар шумо ки кӯмак расонида тавонед, агар психологист консултирование мегӯяд, агар кӯмак расонида тавонед, агар нақс, агар ёрдам карда натавонед машварати психологӣ кардед, шумо масалан сустхон мебиёд, шумо ки машварати психологӣ ёрдам карда наметавонед. барои имрӯз мо чанд лабораториум ҳаст дар назди факултет кушода шудагӣ ҳастанд, унҷо коррексияи психологӣ дар кор аст, ислоҳнамоӣ. масалан кӯдак сустхон аст, бо намудошам ҳаст, сустхони патологӣ ҳаст, сустхони масалан мегӯем ки психология, сустхони педагогӣ аст. адами сустхони психология, педагогӣ шикати инҳо сони тавассути коррексия мегузаранд, коррексияи психологӣ мегӯянд. агар коррексияи психологӣ ҳам кӯмак нарасонад, агар баъд чорумаш мегӯем ки психотерапия оғоз мекунад. имрӯз психотерапия, ман имрӯз дар хушбахтона дар факултет, дар ҳамон кафедра бисёр устодон, ману муаллимон кор кардан. психотерапия масалан арт-терапия аст, тавассути санъат табобат кардан, кӯмак расонидан. баъд гештальт-терапия аст, психодрама аст, психоанализ мегӯем ки аз он методи Зигмунд Фрейд истифода мебарад, аммо мо мувози ҳеҷ кас истифода бурсодагишон не. баъд яке аз бо асосҳои психотерапия имрӯз яъне ки тавассути аз рафторҳои ҳамон нафари муроҷиаткунандаро муайян карда истода бо табобатам мекунад. ин вазифаи психолог аст. инҳо психиатр тавассути дору, тавассути вақте ки вайроншавӣ пайдо мешавад, он кор мекунад. баъд тамон калима мо сеюм мафҳум гуфтем, психотерапевт гуфтем. психотерапевт имрӯз ҳам нафаре ки дониши мегӯем ки тиббӣ доштага метавонад психотерапевт шавад. он нафаре ки психологам бошад, агар ки якчанд аккредитатсия гузарад, агар ӯ ҳам метавонад бо роли психотерапевт иҷро кунад. масалан махсусан баъзе психологи 4 сол 5 сол мехонад, баъди вай сони мегӯем 2 сол рафта аккредитатсия арт-терапевта гирифта мегӯянд. ё мегӯем ки аз они когнитивни психолог когнитивӣ мегӯяд, аз они мавзӯи марказ закот асосан психолог когнитивӣ ҳастем. яъне ки он нафаре ки когнитиви равандҳои маърифатӣ аст, ами хотира, диққат, тафаккур, нутқ, хаёл кад фаъолият мебарад, онҳои психолог когнитивӣ мегӯянд. имрӯз дар илми психология умуман соҳош хеле зиёд аст. соҳаи варзиш аст, устодон бо гуфта мегузаранд, соҳаи масалан синусолӣ ҳаст, психологии синусолӣ, педагогӣ ва ҳамошон дар ҳама ҷо фаъолият бурда метавонанд. лекин асоси ҳамаи вазифаҳои психолог ами бо ҳамон 4 ташхис мекунад, машварат мегузарад, коррексияи психология, психотерапия, панҷумаш бошад профилактика мекунад. ами 5 ин аз они вазифаи психолог аст. аз они психиатр кадами психолог бояд ки мо дуруст фарқ карда тавонем. ҳамон вақт мо бисёр ҷо худам муроҷиат кунем, шумо психиатр, шумо одами вайроншавии шахсият када фаъолият мебаред, мегӯяд не, мо уҳдадор нестем, мо вазифадор нестем, мо ҳуқуқи ба кор кардан ҳам надорем. дар психология даврабандии синусолӣ, мафҳуми даврабандии синусолӣ аст ва ана ҳамин даврабандии синусолӣ дар назар дорад ки ҳар як синусол вазифаи инкишофи худашро дорад. ҳам вазифаи инкишофи ҷисмонӣ, ҳам вазифаи инкишофи психикӣ, ҳамзамон меъёри инкишофро дорад. ва психолог дар фаъолияти худ ана аз ҳамин меъёрҳои синусолӣ ҳам истифода мебарад. масалан вақте ки кӯдак аллакай 5 сола шудаасту нутқаш на он қадар ташаккул ёфтааст, ё ин ки ба мактаб меравад, таваҷҷӯҳаш камтар аст ва муаммоҳои хеле зиёд. яъне яке аз усулҳои муайян кардани носолимии психологӣ ин эътибор додан ба анамон меъёри синусолӣ мувофиқат мекунад. инкишофи бештар дар кадом синусол ҳамин саломатии психологӣ халалдор мегардад?
дар синни наврасӣ. Инҷо маълума гуфтанд дар бораи бӯҳронҳои синусолӣ шахс дар ҳолати бӯҳронӣ ҳам каме як нороҳатӣ носолимии психологиро аз сар мегузаронад, лекин ин чизҳоро ин амин каме чӣ хел гӯем ҳамин нишонаҳои камтарини носолимии психологиро дар синни наврасӣ дар ҳолати бӯҳронӣ, масалан ҳолати бӯҳронӣ 3-солагӣ ҳаст, ҳолати бӯҳронӣ 7-солагӣ ҳаст, ҳолати бӯҳронӣ наврасӣ аст ки яке аз бӯҳронҳои мураккабтарини синусолӣ ба ҳисоб меравад. Инро психолог бартараф карда метавонад. дар кӯдакистонҳо дар мактабҳои миёна ҳозир бисёр яъне ки психологҳо заруранд. Дар ҳозир мактабҳои миёнаи ҷумҳуриямон вилоятамон дар шаҳрамон бисёр психологҳо кор мекунанд ки ин ба онҳо ташхис мегузаронанд яки равонии заифии равонии кӯдакро мушоҳида мекунанд ва ба онҳо ёрии худро мерасонанд. Яъне ки ба психологҳо муроҷиат кардан муроҷиати шаҳрвандон ҳам бисёр аст. Мо мушоҳида карда истодем ки ба намин дар факултетамон машваратгоҳ аст ки аз тамоми вилоят ҳатто гуфта мумкин аст ки аз ҷумҳуриямон барои маслиҳатҳо меоянд ки асосан дар он ҷо намин психолог мана Зайтметов, Маълима Раҳимова бисёртар онҳо мушоҳида меронанд ва маслиҳатҳои муфид медиҳанд. Ва ман ҳозир дар талабот анамин ба ҳамин психологҳо бисёр шуда истодааст. Албатта ман тасдиқ мекунам, чунки тавассути хуб телевизион ки гуфтед аз мо ҳам бисёр тариқи телефон ҳатто ё ин ки рӯбарӯ пурсида меистанд ки ба мо машварат ё худ маслиҳати ҳамин равоншинос лозим аст, мо ба куҷо ба кӣ муроҷиат кунем. Барои ҳамин хуб ман розӣ ҳастам бо шумо. Инҷо як лаҳзаи реклама аст, ба дигар шабака пайваст нашавед, бо мо бимонед. тамошобинони азиз, ин ток-шоуи Печутоби замон аст. Имрӯз мо дар барнома дар бораи солимии психологии инсон суҳбат карда истодаем ва барномаро идома медиҳем. Инҷо гуфтанд ки ҳолатҳое ки масалан депрессия гуфтем ё стресс ё асабоният дар ҳамин ҳолатҳо шояд анамин солимии психологии шахс гуфта истодаем ки халалдор шуданаш мумкин аст. Агар мо аҳамият надиҳем ба ҳамин ҳолат ва гӯем ки имрӯз ҳамин хел шароит аст ва ҳама асабонӣ аз хурд то бузург асабаш вайрон, ин суханҳои мо ҳар рӯз мешунавем. Агар имрӯз мо ба равоншинос муроҷиат накунем, ба мутахассис муроҷиат накунем, саломатии психологии худро барқарор кардан нахоҳем, аз он ки надонем ки мо саломатии психологии мо халалдор гардидааст, барқарор кардан нахоҳем ё ин ки умуман надонем, тасаввурот надошта бошем, ба ҳолаш гузорем ҳолатро, чӣ мешуда бошад? Кӣ фикри худро мегӯяд? Хуб, биёед аввал аз студио пурсем, баъд коршиносон ҷамъбаст мекунем. Имрӯз бисёр хуш аст ки дар барномаи мо сирф ҳамин мутахассисон ҷамъ омаданд, равоншиносон ҷамъ омаданд ва бисёр мавзӯи фикр мекунам ки ҳам актуалӣ аст, ҳам мувофиқи матлаб аст, талаботи имрӯзаи ҷомеа аст ва донистани ҳамин як саволи асосии барнома бо зерсаволҳояш донистани ҷавоби он барои ҳама муҳим аст. Хуб, марҳамат, ки андешаи худро мегӯяд? Агар ҳолатро ба ҳолаш гузорем, чӣ мешавад? Марҳамат. Аҳамият ба ҳолаш гузорем, агар бо як калима гуфтам мумкин аст ки вай оҳиста бемор мешавад. Яъне чӣ тавре ки дар пештар аз ин устодон қайд карданд ё гуфтанд, ба ҳамон раванду ҳолату хусусиятҳои ӯ таъсири манфӣ мерасонад. Масалан агар як ҳолати саломатии психикӣ агар масалан ҳолати депрессия гуфта дар инҷо қайд карданд. ҳолати депрессия чунин ҳолате мебошад ки яъне ба монанди роҳ афтодагӣ, яъне вай албатта дар инҷо ду хел мешавад, ҳам патологиш мешавад, ҳам психологиш мешавад. Агар оҳиста оҳиста ба патологиш бурда мерасонад, яъне ки ба ӯ аҳамият надиҳем, агар ӯро аз ин ҳолат набарорем, агар метавонад оҳиста беморӣ, яъне гӯем ки ман асаб шавад, баъд яъне духтур муроҷиат мекунад, яъне психиатр муроҷиат мекунад. Бояд ки ин ҳолатҳоро бо ёрии психологҳо пешгирӣ намудан лозим аст. Агар пеши роҳаши гирем, агар яъне боз дар инҷо ҳамон иродаи шахс роли асосиро мебозад, иродаи қавии шахс роли асосиро мебозад барои пешгирии ҳама намудҳои ҳодисаҳои психикӣ ё ҳолатҳои психикӣ. Дуруст. Боз касе илова кардани ҳаст аз инҷо? Хуб, маълим марҳамат. ҳар як шахс дар ҳаёт ба ини он душвории психологӣ дучор мешавад. баъзе шахсон зуд фаромӯш мекунанд, яъне вайҳо ҳама чиро ба худ қабул карда наметавонанд.
вайҳо аз рӯи типи мизоҷ агар таҳлил кунем бевосита ба типи мизоҷи холерикӣ ё сангвиникӣ хос ҳастанд. дигар типи нафарон бошанд ки ин ё он мушкилоти психологӣ ба худ қабул мекунанд. вайҳо як муддат фақат ба олими худ ҳастанд то ҳамон фаромӯш кардани ҳамон ҳодиса ё ҳамон мушкилоти психологӣ ки вайҳо якчанд соат ё рӯз ё ҳафта аз сар гузаронда буданд. ба як хулоса омадан мумкин аст ки агар мо солимии психологии худро барқарор накунем, ҳифз накунем, саломатии психологии мо комил набошад, ин сарчашмаи боз дигар бемориҳо шуданаш мумкин аст. Ин бе ягон хел баҳс. Хуб инҷо худи ҳамин психологҳо вақте ки шумо мешунавед хуб проблемаи шахси дигарро, он нафаре ки масалан саломатиаш халалдор шуда, саломатии психологии вай бо ӯ суҳбат мекунед бо ҳар гуна роҳу усул, саломатии худи ҳамин психолог халалдор намекардад, саломатии психологии худи психолог, ё ин ки шумо роҳу усулҳоеро медонед ки тамоман худро озод мекунед аз ҳамин ҳолатҳои хуб шояд бӯҳронӣ? воқеан мешавад. барои ҳаминам имрӯз дар илми психология як мафҳуми дигар пайдо шудааст. психолог шудан агар хоҳед, шумо на фақат дониши психологӣ бояд доштанатон зарур аст мегӯяд, назар ба донишҳои психологӣ сифатҳои касбии психолог заруртар аст мегӯяд. сифатҳои касбӣ ба сифатҳои касбӣ чиҳо кадом сифатҳо дохил мешавад? ғайр аз доштани дониши психология дигар доштани ҳамин худи дар бораи мафҳумҳо ё кӯмак расонидан, якум сифати асосие ки барои психолог зарур аст, ин мушоҳида карда тавонистан аст. чунки ҳангоми муроҷиат кардан агар то ки шумо ҳамин проблемашо муайян накунед, агар шумо масалан кӯмак расонида наметавонед. баъд дигар сифат мегӯяд сифати эмпатия мегӯяд, ҳамдардӣ карда тавонистан. вақте ки муроҷиат мекунад шумо вақте ки ҳамдардитон агар баён шуда истад, ҳамдардӣ карда истед, агар баъди вай сона вай шумо дилашона мекушояд, вай проблемашона мегӯяд. сеюм сона маҳорати шунида тавонистан. баъд маҳорати шунида тавонистан бо техникаошо маҳорати шунидана. масалан мо муроҷиат мекунад, мо бисёр машварати психологӣ қабул мекунем. як чизи асосӣ ҳамин аст ки вақте ки қабул мекунем фақат маҳорати шунида тавонистанро истифода мебарем. худаш ҳамаша мегӯяд. вақте ки одам дар ягон ҳолати душорӣ, ягон мушкиле ҳаст, вақте ки ҳолатҳои стрессу дигар ҳолатҳои депрессия ҳаст, тафаккури инсон фаъолияташ суст мешавад. яъне ки таҳлил карда наметавонад, муқоиса карда як хулоса бароварда наметавонад, яъне ки умзаключениаш намешавад. вақте ки вай дилиша холӣ мекунад, яъне ки ҳам душорӣ дилиша холӣ шуданаш, яъне ки тафаккур кор бармедарад. ба худашро маслиҳат медиҳад. аҷоибаш ҳамин ки гирия мекунад, ҳама проблемашонро мегӯяд, охир ба худашон маслиҳат медиҳад, худашон роҳшон мегӯяд ки ҳам кунам валин беҳтар мегӯяд, хуб ҳам кунед нағз мегӯям, охир ба хес мегӯяд ки беҳтарӣ ман маслиҳат додид мегӯяд. ягон кор накардем ки ҳаминҷа маслиҳат ҳам надодем. маслиҳат худашон метиҳад, худашон кӯмак мерасонад. ҳамон роҳе ки худашон интихоб кардан, худашон рафту иҷро мекунад ва баъд аз чанд рӯзаш омада мегӯяд ки баъд аз суҳбат бо шумо ман нақш шудам, ҳамин кору проблемам ҳал шуд, тавсию раҳмат мегӯяд. лекин мо худамон таҳлил мекунем, тавсия шудаги нест, мо фақат ҳамин сифатҳои касбии худи ҳамин шунида тавонистанро истифода бурдем. баъд дигараш ҳамин ба саволи шумо чӣ хел ки гуфтед, ҳамон психолог баъд аз шуниданҳо, баъд аз ин проблемҳо, баъд аз чӣ қадар мегӯем ки худи негатив аст шунидан, баъд чӣ хел масалан худатон эмоциони устувор нигоҳ доштан мегӯяд, ҳамин баъд дигар хусусият пайдо мешавад. хусусияти асосии барои психолог зарур аст эмоционали устувор будан. барои эмоционали устувор будан чӣ бояд кард мегӯяд, баъд байни психологҳо бо як тренингҳо ҳаст. баъд худи психологам рафта бо дигар психолог бо дардаша мегӯяд, яъне ки бо холӣ шуданаш зарур аст. ҳамин номуша яъне ки мо супервизия мегӯям, яъне ки мо байни якдигар ҳамин мегӯем ки негативҳои барои ки бартараф кардан истифода мебарем. фаҳмон, ташаккур, марҳамат илова кунед. психологҳо асосан бо ҳолатҳои эмоционалӣ кор мекунем. вақте ки шахс дар ҳолати эмоционалӣ аст, ҳақиқатан дар инҷо гуфтам тафаккур гӯем дар ҳолати карахтӣ меистад. ҳама бисёр нағз медонад ва ҳама ҳолати проблемаҳои худашро ҳал карда метавонад дар ҳолати оромии солимӣ. дар ҳолати бӯҳронӣ бошад, дар ҳолати эмоционалӣ аст. вазифаи мо аз чӣ иборат аст? пас кардани ҳамон ҳолати эмоционалӣ аст. вақте ки ҳолати эмоционалӣ кадом вақт пас мешавад? вақте ки вай он дарду аламе ки вай дорад ҳамонро изҳор мекунад. ин хусусияти муолиҷакунандаги дорад. дар вақте ки изҳор мекунад, дар он вақт ҳолати эмоционалӣ ки пас ки шуд, ана процесси тафаккур беихтиёр фаъолият мебарад. акнун ҳаминҷо узр муаллима, фикри худро парешон накунед. ҳаминҷо масалан ман вақте ки ба ҳамин хел ҳолат фар омадам, дучор шудам, ман метавонам ки дили худро ба як нафари дигар, ба дӯстам, дугонаам, модарам бовар кунам, ба ҷои ба назди психолог рафтам, масалан дили худро ба ҳамсоя холӣ мекунам. вай ҳам шунида метавонад маро. пас инҷо фарқ байни психолог ва ҳамсоя дар чист? фарқаш ҳамин ки мо касбӣ ҳастем. яке аз принсипҳои мо ин махфиятнокӣ аст.
шумо вақте ки ягон касб баён мекунед, ҳолати эмоционалӣ хусусияти гузарандагӣ дорад. Вай ҳам баён мекунад ба дигаро, чунки вай ҳам ба ҳолати эмоционалӣ шумо гирифтор шуд. Абин хел рафтан мегирад ва шумо аксулъамали ҳамина мебинед. Яъне он чи ки шумо изҳор кардед, акси он шумо бо гашта мебиёд ва мегӯед ман дилмонда шудам, ман ҳамиқа бовар кардам, ман ҳамиқа дилама кушодам, ин касб бошад ҳамиқа сир. Барои ҳамин ҳам психолог ин касбӣ аст ва ӯ кафолат медиҳад ки амин сиру асрори шумо, сиру асрори шахсии шумо дар ягон ҷо қайд намешад, фош намешад. барои ҳамин ҳам яъне махфӣ нигоҳ дошта мешавад. барои мен бовар мекунам вақте ки чунки шумо намехоҳед ки сиру асрори шуморо верди забон ё ангуштнамо шавед. барои ҳамин ҳам яъне дигар кас мана маълим гуфтанд инҷа ба эмпатия марҳамат шумо модаратон гуфтед модаратон эмпатия карад зеро фарзанд чӣ мебурад фишори қанд фишор мебурад қанд мебурад бемор мешад то шумо ин дафъа шумо нақс сабук шуда рафтед то шумо ин дафъа обдана он кас дар изтироб ҳаста. барои ҳамин ҳам лекин психолог метавонад ҳамин ҳолати шуморо барои барқарор кардан ёрӣ расонад. ин вазифаи психолог аст. фаҳмод ташаккур розӣ марҳамат илова. лекин асосан мавзӯъ бисёр мавзӯъ мегӯем ки актуалӣ аст. имрӯз воқеан ман агар дар бораи касби психолог агар имрӯз дар Тоҷикистон ман барои психолог касби психолог ман таваҷҷӯҳи хеле хоса зоҳир карда шуда истодааст. бо ҳамин сабаб ҳам имрӯз дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд факултети психология ва таҳсилоти томактабӣ бо дастгирӣ ва супоришҳои ректори донишгоҳамон таъсис дода шуд. ва масъалаи ҳамон махсус вақте ки психологро тайёр мекунанд муаллимон ҳозир гуфтанд принсипи махфӣ нигаҳ доштан чунки мо агар дӯстамо гӯем дӯстам бо дӯсташон ҳаст дӯстам бо дӯсташон аст яъне ки ҳамон махфӣ нигаҳ надоштанашон мумкин аст. ин принсипи асосии худи психолог аст. баъд дигар бо як масъале аст ки вақте ки психолог ба муроҷиат мекунад психолог баҳои объективӣ медиҳад. масалан бо дигар кодексҳои психологӣ ки дар дигар давлатҳо хеле пешрафтагӣ аст масалан дар Европа ихтисоси психолог ман психологии амалӣ хеле пешрафтагӣ аст дар онҷо кодекс қабул мекунад барои психологҳо. психолог имрӯз хиш табори худаш ба тавсия консултатсия яъне ки машварати психолог гузаронданашон мумкин не. барои чӣ? барои ин ки вақте ки шумо суҳбат мекунед масалан ман ҷиянам қад суҳбат кунам агар ман хоҳам нахоҳам роли тағом мегузарам яъне ки ё фарзандам ки ҳангоми суҳбат кардан хоҳам нахоҳам роли падарро мегузарам чунки мо нақшҳое мебозем. барои баҳои объективӣ ки медиҳад баҳои объективӣ вақте ки сеюм одам медиҳад ба дигараш ҳам аст яъне ки агар субъективӣ бошад агар субъективӣ шумо ягон рол ба даромада баҳо медиҳед объективӣ бошад агар масалан зану шавҳар ҷангу ҷанҷол хатм мебиёд низоъ карда шумо наметавонед яктарафа баҳо дода намешавад масалан як тарафи шавҳарро масалан тарафгирӣ кардан ё тарафи ҳамсара тарафгирӣ кардан мумкин аст баҳои объективӣ мегӯянд. барои махсус психолог ҳамин принсипҳои мегузаранд ҳамон принсипҳое ки мегузаранд донишҳои психология аст. баъд дигар ҳангоми суҳбат кардан ки вай ҳом ки медонад олами психологишона медонад мана мизоҷашона медонад хусусиятҳои психологишона медонад ҳолатҳое медонад чӣ хел масалан зоҳир мешавад аз ҳамон ба нигоҳ карда баъд онҳо тавсия медиҳанд онҳо ҳамон реаксияшонро нигоҳ карда мегӯем ки то кадом дараҷа гӯш кардан дар кор то кадом дараҷа масалан тавсия додан дар кор ина ҳамаш донишҳои психология аст. устод масалан дар ҳамин дар аврупо ва амрико ва ҳатто русия ва ҳар оила равоншиноси шахсии оилавии худро дорад ва дар ҳама гуна ҳолатҳои зиндагӣ хуб назди равоншинос меравад психолог меравад бо ӯ суҳбат мекунад. мисалан шумо ҳам чӣ мегӯянд мизоҷони доимии худро доред? албатта аллакай бо тамоми амин хусусиятҳои онҳо шинос ҳастед. хуб марҳамат аз ин ин махфият бисёр махфият монад. ман розӣ ҳастам. марҳамат иловагӣ доред? ман илова кардан мехоҳам. ман инҷа шумо мисоли нағз гуфтед аслан дар ҳаёт ҳамаи мо гӯё психолог ҳастем. барои ин ки касеро гӯш мекунем баъзан ба касе маслиҳат ҳам медиҳем лекин анамон фарқияте ки вақте ки шумо ба назди дугонаатон рафта розӣ дил мекунеду барои чи ба назди психолог равед дига хел пеш аз ҳама психолог мутахассис аст ва психолог ба психология ҳамчун илм ба методҳои илмӣ ба усулҳои илмӣ такя мекунад ва он тарзу усулҳое ки психолог истифода мебарад илман асоснок карда шудагӣ ҳастанд. он маслиҳате ки шумо ба дугонатон метиҳанд ин танҳо таҷрибаи ҳаётӣ асту ва бозам анамин ман гуфтаи муаллимаро қувват додане ҳастам ки яке аз принсипҳои асосии кори психолог зарар нарасонидан аст. мо психологҳо хеле хуб медонем ки осеби психикӣ психологӣ аз осеби ҷисмонӣ дида вазнинтар аст ва принсипи асосии кори мо ин зарар нарасонидан. мо бисёр бо эҳтиёт кор мекунем ва албатта махфият. инро аллакай
аз ҳамин курсҳои як дар факултети мо ҳангоми гузаштани он фанҳое ки бевосита бо ихтисос алоқаманданд, инро аллакай аз курси як донишҷӯҳои мо хеле хеле хуб дарк мекунанд ва вақте ки мо дар ҳангоми гузаштани амини фанҳои тахассусӣ бевосита машварат мегузаронем ба таври амалӣ дар дарсҳо, аллакай онҳо медонанд ки ана ҳамон муаммое ки ҳатто донишҷӯ бигзор муаммои худашро ҳам гӯяд, донишҷӯ медонад ки муаммои гуфтаи вай аз ҳамин синфхона беҳрун намебарояд. Анамин принсипи махфиятро психологон хеле хеле риоя мекунанд. фаҳмо. Барои барқарор намудани саломатии психологӣ чанд муддат вақт лозим аст? Вақте ба шумо муроҷиат кард ба психолого, чанд муддат вақт ё рӯз ё лаҳза ё соат лозим аст ки саломатии ҳамин психологии шахс барқарор шавад? Муҳлат лозим аст? Чиқадар? бо як ду суҳбат, хуб албатта бо инҷо методҳоро гуфтем, муайян кардани ҳамин саломатии психологии инсонро ки то кадом андоза ӯ хуб коста гардидааст. Акнун давоми чанд муддат барои ҳамон муолиҷаи ҳамин гуна шахс вақт лозим аст? Агар муолиҷа гуфтан мумкин бошад. Солимии психологӣ маълумотро гуфта гузаштам. Маслан бо як суҳбат ӯро сиҳат кардан мумкин ҳастанд. Масъалаи ҳастанд нигоҳ кунед. Вақте ки ман ҳамин тавоза гуфтем ки ташхис мекунем, тест мегузаронем, масалан мо озами корҳои диссертатсия менависад, корҳои диплом менависанд, ҳамҷа тест гузаронда мешавад. Тестанда дараҷа ҳаст. Масалан стресси дараҷаш аст. Дараҷаи паст, дараҷаи миёна, дараҷаи баланд аст. ёки агрессия баландаш аст, миёнаш аст, пасташ аст. ёки масъалаи хотира гӯем. Чунки мо ба ғайр аз ҳолатҳои масъала бо масъалаи сӯзхонҳои ҳам бисёртар муроҷиат мекунанд. Инам бештар психолог фаъолият мекунад, коррекция мекунад, ислоҳ мекунад. Масалан хотирам дараҷаш аст, дараҷаи пасташ аст, дараҷаи миёнаш аст, дараҷаи баландаш аст. Аз ҳамон вақте ки шумо муроҷиат мекунед, шумо дар натиҷа гузаронидани ташхис муайян мекунед ки ташхис карда муайян мекунед кадом дараҷанд аст. ва дивай суно аз рӯи дараҷаш маълум мешавад ки чӣ қадар масалан вақт сарф карда мешавад. Чӣ қадар масалан ҳастан як суҳбат карда дуруст мешудагашон аст. Ҳо анами вазъият фаромадаги ҳастан вазъияти масалан стресс, худи стресс ҳам се намудаш аст. Стресси рӯзмарра ҳаст, яъне ки стресси рӯзмарра, яъне ки ҳар рӯз масалан ба имтиҳон рафти имтиҳон месипарад донишҷӯ рӯзмарра аст стресс. Ё масалан ягон ҷо маърака меред, шумо омада микрофон мезинед, баромад карданатон дака оям стресс аст. Як ҷо меред бо сухан метад, ё масалан ҳар рӯза стресс мо ҳамон дида мешавад. Чунки стресс хоҳед нахоҳед дар зиндагии мо ҳар рӯз во мехӯрад. Чунки ин як мегӯем ки як бевосита дар ҳар як кас муқаррарӣ аст. Аз ҳамон оғоз муқаррарӣ буд. Баъд стрессҳои ҷамъкунанда ҳастанд ва стрессҳои ҷамъкунанда масалан як нафар оиланда ҳар рӯз масалан нисбати фарзандашон таъсири психологӣ мерасонад ва стресс ҷамъ шудаам мегирад. Стресс баъд дараҷа мешавад, баъд то дараҷаи баланд рафта мерасад. Агар уже стресси осебӣ гузарад, агар баъд сеюм дараҷа стресси осебӣ аст ва стресси осебӣ вақтҳои хеле зиёд дар кор аст ки аз ҳамин ҳолат барои баровардан. Барои инам аз рӯи дараҷа ҳама чихел ки бемориҳо ҳастанд, беморӣ масалан аз рӯи дараҷашон табобат мекунад. Аз он психолог ҳам хеле ҳастанд. Аз рӯи дараҷа масалан як маслиҳат ката, агар стресси рӯзмарра бошад, як маслиҳат ё як суҳбат ката шумо кӯмак расонидантон мумкин аст. Фаҳмо марҳамат. Коррекция гирифт машварат инчунин ислоҳнамоӣ ҳаст. Дар ҳолати ислоҳнамоӣ на кам аз 3 моҳ. Ислоҳнамоии хотир, диққат, моторикии хурд, мисол анамин на кам аз 3 моҳ. Баъзан мешавад ки мо солам кор кардан мо мумкин аст. Барои чунки коррекция ин танҳо бо воситаи машқ дар натиҷаи машқ кардан сони ин ислоҳ мешавад. Мана дар кафедра мо ташкил кардагӣ будем меомадан кӯдака ҳозир мо дар лаборатория дорем дар назди кафедраи педагогика анамин дар натиҷаи анами машқ кардан сони зеро ки он чӣ ки коҳиш ёфт аз нав вайро барқарор кардан вақти зиёдро талаб мекунад. Бесабаб фикр мекунам ки ҳамин санаи 10 октябр аз соли 1992 то ин ҷониб рӯзи солимии психологӣ эътироф нашудааст ва шояд сабабашро худи шумоён психологҳо медонед ки бисёр мехостам фаҳмам чаро. Умуман ҳамин рӯзи 10 октябр аз тарафи табибон ман пешниҳод карда мешавад солимии психологӣ. Солимии ҳам психикӣ ҳам психология аст ва ин 10 октябр соли 1992 аст. Баъд дар дигар давлатҳо бошад рӯзи солимӣ бо психологӣ дигар рӯзҳо ҳастанд. Яъне ки як 10 октябр интихоб мекунанд, баъд ҳар як давлат метавонад имрӯз худошо интихоб кунад.
мо ҳам вақте ки дар донишгоҳ вақте кафедра сирф кафедраи психология таъсис дода шуд, мо ҳам ба бисёр давлатҳо такя кардем, чунки худамон хабаромо ҳаст ки психология на он қадар пешрафта буд. Мехостем ки психологияро бештар муаррифӣ кунем. Баъд ҳам 10 октябрро гирифтем, чунки 10 октябр ҳам солимии психикӣ аст, ҳам солимии психология аст. Хушбахтона ҳар сол, мана 4 сол шудааст ки 4 сол шудааст ки мо дар донишгоҳ, мана факултет 2 сол шуд таъсис дода шудааст. Дар факултет ҳамин ҳафтаи психологияро аз 6 оғоз мекунем то 12 то 13 давом мекунад. Яъне ки як ҳафта, яъне ки ҳафтаи психология аст ва дар давоми як ҳафта мо нақша тартиб медиҳем. Аз рӯи нақша баъд нақша тасдиқ карда мешавад. Аз рӯи нақша баъд ҳар рӯз тренингҳо, машваратҳо, баъд семинарҳо, мастер-классҳо бештар гузаронида мешавад. махсус сирф барои худи психолог ки вазифааш аз чӣ иборат аст, ислоҳкунӣ, ҳамин проблемаҳои психологияро бештар кор мекунад. мо худомо медонем ки ҳамин донишҷӯён ҳамин ҳафтаи психологияро, ҳар як донишгоҳ курси 2-3 шудааст, ҳамин ҳафтаи психологияро, рӯзи психологро интизор ҳастанд. барое ки бештар маълумотҳои бештар такя мекунем психологияи амалива. ки бештар такя мешавад, мана арт-терапия мешавад, як ҳафта қариб ки байни донишҷӯ арт-терапия гузарда мешавад, тавассути санъат. мусиқи суруд мехонанд, бозиҳо мегузаранд, ниқобтерапия мекунанд. бисёр баҳушон ҳастанд ки донишҷӯёнро ба ҳамон касб мегӯем ки ваҷҳашонро бедор мекунад, шавқашонро бедор мекунад, нисбати касби худошон муҳаббат пайдо мекунад. ҳамин ҳафтаи психология даҳум моҳам интихоб кардем. Аслан мегӯем ки расман тоҷикистон вай карда нашудааст. мо барое ки худи ихтисоси психологияро, психологро ман барои муаррифӣ кардан, ҳам барои донишҷӯ, ҳам дар донишгоҳ, ҳам дар вилоят, ҳамин рӯзро мо ҳам интихоб кардем. бисёр хуб аст, бисёр хуб аст. вақте шахс аз худаш дарак медиҳад, ин бори дигар шаҳодати он аст ки имрӯз воқеан ҳам имрӯз аз гуфтор мо аллакай ба амал гузаштем ва ин бисёр хуб мебошад. тамошобинони азиз, шумо ток-шоуи Печутоби замонро тамошо карда истодаед ва мавзӯи суҳбати бисёр аҷоибу хуб хеле зарурии мо дар бораи солимии психологии шахс аст ва инҷо расидем ба бахши пешниҳодҳо ва ба хотири ҳифзи саломатии психологӣ имрӯз инсон кадом корҳоро пеша гирад. Маслан мегӯянд ки аз гузашта ҳатто модар-калонҳои мо ки пеши ҳар корро бояд гирифт, аз ҷумла бемориро ҳам. мо гуфта истодаем ки саломатии психологӣ ин беморӣ нест, ин танҳо як ҳолати равонии инсон аст. ба ҳар ҳол барои ҳифзи анамин ҳолат мо чӣ кор карда метавонем? ки пешниҳодҳои худро мегӯяд? марҳамат шумо. пеш аз ҳама барои анами пеши роҳи носолимии психологиро гирифтан бояд ҳар як шахс дар худ суханҳои сеҳрнок мегӯяд дар психология. бояд ҳар як шахс ҳар рӯз дар худ ҳамон чизро тавсия кунад. Масалан, ман метавонам, ман медонам, ман уҳдабаро ҳастам. ин барои худбоварии ҳамон нафар. дар навбати дигар ҳама гуна ҳодисая набояд инсон дур фикр кунад ё дур ҳамон ҳодисая дар хотир гирифта гардад. ҳама гуна вазъияти нохушие ки чӣ дар оила, чӣ дар ҷои кор ҳаст, чӣ дар фаъолияти инфиродӣ ҳаст ё умуман чӣ ба шахсияти худи одам, як сухани бад, як вазъияти ногувор ё умуман ҳама ин чизҳое ки мо манфӣ ҳисоб мекунем бояд ве мо ба қафо партем. ин яке аз роҳҳои солимии психологиро риоя кардан. дар навбати дигар барои солимии психологӣ идома додан ё риоя кардан ё мо аз ҷиҳати психологӣ гӯем ки агар инсон рӯҳан солим аст вай бояд фикрҳои нек дошта бошад. масалан пеш аз ҳама дар муошират бигзор як нафари дигарро дар назди сеюм нафар танқид кунад ё сифатҳои манфивӣ таҳлил кунад, ҳам шахс кӯшиш кунад ки ҳамон чи ба худ қабул накунад. яъне якчанд роҳу воситаҳое ки бояд мо солимии психология ҳамин хел идора карда тавонем. ташаккур. кадом вақт инсон аз ҷиҳати ҳамин хуб психологӣ солим саломат буда метавонад? марҳамат, пешниҳодҳои шумо. муайян дар ҳаёт ҳама ба худ муаммоҳои гуногун дорад. дар ҳама вазъият новобаста аз вай муаммо кӯчак аст ё калон аст, фақат тарафи мусбиашро дидан. агар фоизи 100% гирим, агар 75% тарафи мусбиша дидан ва боқимонда дигараш тарафи манфиш ба назар кардан. чӣ қадар мо эътиқод боварӣ мо тарафи мусбии ин ё он масъалаи то ҳалшавиша боварӣ мо зиёд бошад, ҳамон тарафаш шуда рафтан мегирад, зеро ки психика танҳо материяи зинда ва кор мекунад. ҳар чӣ ки шумо фикр мекунед
ҳамон амалӣ мешавад. яъне як ҳолатро аз ду паҳлӯ дидан мумкин аст, аз ду вале тарафи мусбиашро зиёдтар фаҳмо тавсеа намудан васеъ намудани ёрии психология яке аз тарзҳои ё роҳҳои барқарор кардани солимии психологӣ дар ҷомеа ва ман аз ҳамин минбар истифода бурда муроҷиат карданам мумкин ба шаҳрвандоне ки моро тамошо мекунанд дар факултети психология ва таҳсилоти томактабӣ ҳуҷраи машваратии психолог амал мекунад, лаборатория амал мекунад, онҳо метавонанд муроҷиат кунанд ва ин яке аз роҳҳои анамин барқарор кардани солимии психологӣ мебошад. солимии психологӣ ин вобаста аз мо психологҳо. барои барқарор кардани солимии психикии муштарӣ мо бояд хизмат кунем. барои хизмат кардан мо бояд чуқур ба шахсияти муштарӣ ворид шавем, ба ҳиссиётҳои муштарӣ, ба муносибатгузоришавиҳои муштарӣ, ба фикргузорикуниҳои муштарӣ, ба ҷаҳонбинии муштарӣ. хулас мо аз олами ботинӣ ҳамин муроҷиаткунанда ба пуррагӣ бохабар бошем. вақте ки мо ба пуррагӣ бохабар мешавем, баъд корҳои коррексиони мана маълима инҷа устодо ҳастанд ки ҳамин кор ки амалан иҷро мекунанд. барои ин хеле муҳим аст ки аз ҷиҳати назариявӣ ҳар як таъсироте ки мо мегузаронем бо ин ё он муштарӣ бояд таҳлил карда шавад. таъсирот боз мегӯем ки баъзе инҷа масъалаи ятрогения гуфтам, масъалаи таъсири манфии сухан. сухан метавонад, ҳамин сухани оддӣ метавонад чанд муддат шахсро ба ҳолати ноговор фарорад. бинобар ҳамин инро дар психология таъсири ятрогенӣ мегӯянд. ҳатто ҳамин ҳолатҳо шудаги ки як хандаи тамассухомез маҷбур мекунад ки 28 сола 29 сола шудаги ҷавон хоҳиши оила бунёд кардан надорад. ман китоби психотерапия ва ин чизҳои оварда шудаги. бинобар ҳамин бештар назария мо ба донишҷӯён дода истода ҷиҳати ҳамин назариявии таъсиррасониҳои баланд кардан дар кор. барои анамин солимии равониро нигоҳ доштан бисёртар боз кӯмаки омӯзгорон, онҳое ки бо ҷамъият сару кор доранд, бо шахс, бо инсоният сару кор доранд муҳим аст. мисол мегирем мана омӯзгорон, муаллимон, духтурон ки анаминҳо бо муомила, муошират метавонанд анамин солимии равониро нигоҳ доранд. маслиҳату машварати шуморо бисёр мехостам. барои барқарор кардани солимии психологӣ ҳар кас роҳҳои барқарор кардани худро дорад. ки бо рақс барқарор мекунад, ки бо ханда, ки бо мусиқӣ, ки бо ширинӣ, ки бо маҳз кардани мӯй, ки бо об, ҳар хел аст. яъне намудҳои барқарор кардан ин гуногун аст. аз ҳама чизи наз ин суҳбати гуворо, суҳбати шахсе ки шумо бовар мекунед ва бевосита ҳолатҳои худро, сиру асрори худро гуфта метавонед. барои ҳамин ҳам дар психология методҳо хеле бисёр ҳастанд. барои кӯдакон барои барқарор кардан рангҳо мо истифода мебарем. мана муаллима дар инҷо мутахассис арт терапевт мебошад. ниҳоят дараҷа ранг умуман расму ранг инҳо ҳолатҳое мебошанд ки шахс гуфта наметавонад қаҳри дилашро, вале он дар рангу, дар нақшу, дар нигор ҳамон чиз зоҳир мешавад. барои ҳамин ҳам барои он ки мо бо қувват додани ҳастам гуфтаи раънохонро, яъне ба ҳар як муаммо аз нуқтаи назари мусбит хайрият ки ҳамту шуд анами ҳодиса шуд давомаш. яъне ҷиҳати мусбии онро нигаҳ кардан, зеро ки ҳар ҳодиса, ҳар вазъият ҷиҳати мусбии худро дорад. ҳатман ташаккур, саломат бошед. анакун ман фикр мекунам ки воқеан он нафаре ки алҳол моро тамошо карда истодааст шояд аз суҳбати имрӯзаи мо хулоса баровард ки воқеан ҳам саломатии психологии вай каме халалдор гардидааст. акнун ин роҳҳои тавсияҳою маслиҳати шуморо ҳам ба инобат мегирад ва дар маҷмӯъ, дар хулоса, дар ҷамъбасти барнома умуман ҳар як инсон дар ҳолатҳои буҳроне қарор мегирад. мо чӣ тавре ки дар боло гуфтем, ҳамин ҳар як буҳрон имрӯз ҳар як буҳроне ки мебиёд, ҳар як инсон вақте ки буҳрон ворид мешавад ё буҳрон дида мешавад, ҳама як тарафи мусбиш аст, як тарафи манфӣ. ҳамина мегӯянд ки дар илми психология мегӯянд ки имконият ва хатар.
яъне ки опасность возможность мегӯянд. Ман бисёр нафаре ки буҳронҳо фуромадаги ҳастанд, ҳолатҳои вазъиятҳои вазбин фуромадаги ҳастанд, онҳо ҳамин қадар имкониятҳои пайдо карда, масалан мегӯем ки яке аз абулхосин фирдавсӣ вақте ки фарзандшон аз дунё мегузарад, шоҳномаи ҳамин кулминатсияш рустам ва суроба аст, ҳамин вақти буҳрониро менависанд, яъне ки имконията пайдо кардан аст. Барои ҳар як инсонанда ҳамин вақте ки буҳрон, чунки хоҳед нахоҳед мо ҳамон дида мешавад ин буҳронро, ҳамин вақтанда имконията пайдо кардан аст. Хатар агар хоҳед хатар шумо интихоб мекунед, хоҳед агар шумо имконият интихоб мекунед, яъне ки мусбӣ ва манфӣ. Акун барои ҳамин, барои пешгирии солимии психологӣ мегӯем аз ҳамин суҳбатҳои худи устодон мо метавонем онро ба қисматҳо тақсим кунем. Якум чизе ки барои солимии психологӣ нигаҳ доштан, имрӯз худи равоншиносон тавсия медиҳанд, якумаш ин варзиш кардан машғул шудан аст. Барои чӣ? Барои ин ки вақте ки стресса мегӯем, стресс бӯй доштааст, эмоцияҳои манфӣ бӯй дорад, саг ҳамин бӯй мефаҳмад. Вақте ки шумо метарсед, саг ина эҳсос мекунад. аз ҳамин одам вақте ки арақ мекунад, тамоми эмоцияи инсон ҳаминҷо зоҳир мешудааст. Вақте ки бештар шумо варзиш карда машғул мешавад, ҳамин стрессу, депрессию, дигар тарсҳои шумо тавассути арақкунӣ шумо аз ҳамон мегӯем ки аз бадани шумо зоҳир мешавад, мебарояд. яъне ки барои якум варзиш карда машғул шудан дар кумгӯяд, ҳам барои нигаҳ доштани ҳолатҳои мадсана, ҳам барои рушд додани масалан равандҳои маърифатӣ аст, ҳам хотира, диққат, тафаккур. Якум варзиш карда машғул шудан. Чунки сердце шевелится, мозг веселится мегӯяд. Дил вақте ки бештар ҳаракат мекунад, майни сар хурсанд мешавад. Дуюм тавсия барномарезӣ ҳаст. имрӯз барномарезии мусбӣ. чӣ тавре ки маълим ки ғоибов гуфтанд, ҳамин дар давоми як рӯз мо метавонем аст ки якчанд фикрҳои мусбӣ ва якчанд фикрҳои манфӣ истеҳсол кунем. Мо метавонем хоҳем мусбиш нигоҳ мекунем, хоҳем манфиш. Барномарезӣ агар вақте ки шумо дар давоми як рӯз агар 10 дақиқа ҳар рӯз агар барномарезӣ кунед, агар майни саратон ҳамин барномарезӣ хатм мерад. имрӯз ҳатто ҳамин барномарезӣ имрӯз самогипноз ҳам мегӯяд. ман метавонам, ман худамро хуб ҳис карда истодам, ман хотири ман беҳтарин аст, ё ман саломатиам барқарор карда истодам. ҳаминҷо калимаи не истифода бурдан мумкин нест. чунки мо зершӯр ба таъсир мерасонем. Зершӯри 95% фаъолияти майни сара ҷавоб метиҳад. 5% шӯр бошад, 95% майни сари мегӯем ки зершӯр аст. дуюм ин маслиҳат барномарезӣ кардан. ҳар рӯз 10 дақиқа барномарезӣ кунед. ман беҳтар, ман хубтар, ҳамин якчанд худатон ҷумлаҳои худатон навиштанатон мекунед, ҷумлаҳои тасдиқии мусбӣ. ҳамин бештар такрор мекунед. сеюм ғизои дуруст аст. ғизои дуруст бисёрҳо мегӯяд, ҳамин ғизои дуруст, ман маълимот гуфта гузаштан, ширинӣ хӯрдан ё масалан ҳамин витаминҳои хӯрдан ҳам имрӯз мои ҳолатҳои масалани мои солим мегардонад. вақте ки ҷисми ҳам солим мегардонад, ҳам ҳолатҳои масалани солим мегардонад. ҳамин чормағз хӯрдан, ҳамин мегӯем ки кабудои хӯрдан, ҳамин тамом витамин хеле зиёд ҳастанд, ҳамин хӯрдан ин майни сари инсон солим мегардонад. сеюм тавсия аст. чорум тавсия, ҳамин бо бештар инҳо занҳо тасдиқ мекунанд, вақте ки одам ҳолатҳо ягон ҳамин ғамгинӣ бастанд, хонаатонро тоза кунед, агар шумо ҳамин ҳолата барқарор мекунед. ҳамин тоза нигоҳ доштани муҳит аст. чистая среда мегӯяд ва обу ҳавои тоза кашидан. вақте ки агар шумо монду шудаги боштон ягон фарзандтон зиқ карда бошад, хони тоза кунедтон, агар ҳамон мегӯем ки ҳолатҳои стресси бартараф мекунед. ин чорум тавсия аст. панҷум тавсия, муаллима методҳои бисёршо гуфтанд, рақс, ҳамин масалан шино кардан, ё ин ки суҳбат кардан, хеле бисёр методҳо аст. панҷум тавсия методҳо. панҷумаш. шашумаш, агар хоҳед ки ҳамин стресс нашавад, ҳамин ҳамавақт майни сара шумо солим бошад, агар ҳар рӯз ҳаракат кунед, ним соат ягон информатсияи нав гирифтан ҳаракат кардан, китоб хондан, шеър аз худ кардан, яъне ки дар давоми як рӯз як чизи нав хондан, информатсияи нав гирифтан. ва тавсия ҳафтум бошад, 7 соат хоб равед. бештар хоб рафтан дар кор, чунки вақти хоб намерад, хоб навед намешад. бисёр тавсияҳои хуб ва боварӣ дорам ки тамошобини азизи мо аз рӯи ҳамин тавсияҳо амал мекунанд, ҳаётро дӯст доред, зеро ин неъмат барои ҳар яки мо, барои инсоният танҳо як маротиба дода мешавад. боқӣ шумо шоистаи зиндагии арзанда ҳастед. барои иштирокатон устодони азиз дар ин барнома сипос. то барномаи дигар дар амони худо бошед. хайр.